дар кӯдакитон шумо метонистен дар муҳите бошен ки шумо да мақул нестед. Ки баё чай ки меҳмонӣ намефоридактон дар кӯдакӣ мегуфте ё чааму нафоридестай ма пешан дар рӯш гуфта метонистен. Имрӯз шумо дар рӯи одам метонен гуфта ки бародар гӯш кӯ ту да мақул нестӣ. Ба агане худат 16 соат да чӣ кор мекунӣ? Да сех. Кадом сех? Сехи дар трезаи пластика. Хай мебахшӣ ки ман орзуҳои тира ай гапи мардум поён мондум. Мебахшӣ ки ман гапи мардума ай орзуҳои ту боло бардоштум. мебахшӣ ки ман туда хиёнат кардам. То есть ман ваъда метам ки дигар ай ҷиҳати исботкунӣ зиндагӣ намекунам. шумо дар кӯдакӣ ягон кас да ягон чи исбот мекардем? чизе ки мехостен исбот мекардем ё не? мегуфтен хай илтимос ман да ҳамин чиз не бихар мегуфтен тамом. ман мехом. барои чӣ? барое ки ман мехом. просто ман мехом. як чиро ман фаҳмидам дар ҳамин саволи додаги шумо. дар кӯдакӣ ин вақте ки ман дар як камудии душвор будам, мара ба қишлоқ рӯй кардам. ҳолате ки ҳозир ай вообще дар ҳолате ки чизе ки шумо дар кӯдакӣ орзу доштен вообще нестай. и бисёри вақт мо да просто ҳамқа гап дар коре ки як кас моро бига ки бародар ту метонӣ. ман боварӣ дорам. ки ҳам хебуд. ном чӣ буд? не шердили кӯдакӣ орзу мекард ки се бизнес дошта боша, 8 коргар, 18 соат кор кунаву 15 000 сомон даромад кунам. чӣ орзу мекард? чӣ орзу мекард? Орзу, мақсад ам чӣ гӯем? хай мошинои қимат, хонаи бадҳайбат, путешествовать кардан. не орзуи кӯдакӣ. саска шӯрбо додан да розӣ буд? Саскаву шӯрбо чӣ? нафаҳмидам. ман боварӣ дорам ки ту да ошхонат худат кор мекунӣ бо. Не, ошхона да кор намекунам. Сехм да кор мекунам. чанд сум даромад мекуна ошхона? ошхона то 15 000 да. то зафоида. вообще бехудат. бехудам. коригаро фақат кор мекунанд. ба агане худат 16 соат да чӣ кор мекунӣ? Да сех. кадом сех? Сехи дар трезаи пластика. хай номи чӣ буд? Шердил. шердили кӯдакӣ орзу мекард ки 16 соат да сех кор кунад? Не. чӣ орзу мекард? орзу мекард ки фақат бихра бигарда. сум худаш омадан гира. 3 минут вақт дар кӯдакӣ шумо чӣ мехостен? чӣ орзу доштен? ҳозир бинависен. просто мисол худтон номтон намегирен. хушбахти кӯдакӣ мисол навӣ дар кӯдакиш худаш да ваъда додагӣ буд. ваъдаотона ҳозир ба ёд мебиёрен. хиёнатгаритон ҳозир меброя. шумо хеле менависен чизе ки орзу мекарден ва ҳозир факт, то есть чизе ки орзу мекарден ва ҳақиқат. то есть ман орзу мекардам ки зиндагии ман ихелӣ шава. мегӯем ҳақиқат чӣ шид? ҳақиқат ман худам да хиёнат кардам. ман мегуфтам ки масалан як савол ки мегуфт ки ман ҳаётам да маош да кор намекунам мисол. ки мегуфт? ки ҳоз кор кардестай? се минут вақт. ки нафаҳмид? шумо менависен чизе ки дар кӯдакӣ худтона ваъда мекардем. як бор музикаро пастар кунем. биё як беснем. ҳозир нигоҳ кунем. беснем як секунд. ҳозир дафтар ручкотона бимонем. хеле қаду қомататона рост кунем. худтона таққафо кунем. ҳамаи чизотона пештон монем. дастона дар болои почотон бимоненам. хе света пастар кунем. ҳозир шумо чашмотона маҳкам мекунен ҳаматон. худтон кӯдакитон ба ёдтон астае чӣ хел афт доштен дар кӯдакитон? ҳозир шумо 3 минут дар чашмотона маҳкам мекунен. 3 минут қатъи худтон дар кӯдакитон гап мезанен. фаҳмиден? дар кӯдакитон 3 минут гап мезанен.
салом мегӯем. Ина ма 30 сола шидум. И қатиш гап мезадем. То есть чӣ гап мезанем? Мисол мегӯем ки Навид салом. Ва алейкум ассалом. Ина ту ина иҷа 5 солагӣ даи, ама 30 солагӣ да. Навид, ман мехоҳам туда бугум ки биёин ман саволоро бинависам. Бес кун. Бё ба перепискота дига ҷуда мекунем. Чӣ гап мезанем шумо? Ман мехоҳам туда бугум ки мебахшӣ барое ки ман туда ваъда метум ки шумо қатъи худтон гап мезанед. Шумо мегӯед ки Навид, ман мехоҳам туда бугум ки ман ганда хато кардам ки ба орзуҳои ту наомадам. То есть чӣ мехостен гуфта, агар ки ҳамун худтон дар кӯдакитон қатъитон рӯпарӯ мешидед. Баъд шумо мегӯед ки мебахшӣ ки ман орзуҳои тура ай гапи мардум поён мондум. Мебахшӣ ки ман гапи мардума ай орзуҳои ту боло бардоштум. Мебахшӣ ки ман туда хиёнат кардам. Мебахшӣ ки ман духтур нашидум. Мебахшӣ ки ман ба хости худам актёр нашидум, блогер нашидум, тренер нашидум, соҳибкор нашидум. Баъд шумо ваъда метем. Ман туда ваъда метам ки ай сипас ман хости дили худма мекунам. Ай сипас ман дарс мехонам, саёҳат мекунам. Муҳите ки хости дили ман нестай, дар ӯ муҳит намешинам. Як проблемаи калон чи ай? Шумо дар муҳите ҳастен ки дар асл амо муҳита бад мебинен. Киам хелай ин муҳитша бад мебинан, но маҷбурӣ хай амуҷа ҳастай. То есть яъне дар кӯдакитон шумо метонистен дар муҳите бошен ки шумо да мақул нестай. Ки баё чай ки меҳмонӣ намефоридактон дар кӯдакӣ мегуфта ё ча ҳамун нафоридестай ман пеша дар рӯш гуфта метонистен. Имрӯз шумо дар рӯи одам метонед гуфта ки бародар гӯш кӯ ту мада мақул нестӣ. Шуморо пас мезананд то што шумо интернет ҳуй мекунен ё ки дарс мерен, шумо дух надорен бигӯен ки гӯш кӯ ҳами гапҳои ту мада мақул нестай, хе дафша иҷа. Ки дух намекунам хе гуфт. А шумо чӣ? Баҳона мековен. Не охи, ӯ дигай, и дарс дигай. Ма барои чӣ дарс рафтестӣ? Барое ки мехоҳам, и кори ту набоша. То есть ман ваъда метам ки дигар ай ҷиҳати исботкунӣ зиндагӣ намекунам. Шумо дар кӯдакӣ ягон кас да ягон чи исбот мекарден? Чизе ки мехостен исбот мекарден ё не? Мегуфтен хай илтимос, ман да ҳамин чиз не бихар мегуфтен тамом. Ман мехоҳам. Барои чӣ? Барое ки ман мехоҳам. Просто ман мехоҳам. Ай супас шумо корое мекунен ки шумо мехоҳен. Ака ай рӯи одоб, ай ҷиҳати одоб наброя. фаҳмиден? То есть чизое ки шумо мехоҳед дарс рафтан, бирен, мехоҳед мошини қимат харидан, бихарен, мехоҳед саёҳат кунен. Ки мисол даже ай офис меброя, ай ҷои кори худаш меброя, дар шогирдош отчёт меспора ки куҷо рафтестай, барои чӣ рафтестай. Шумо даш дух надорем просто биброед, барои ки ман просто мебром мисол. Ки изо мекаша ай шогирдои худаш да камтар кор кунад. ҳастаем хелодам даст бардорем хушрӯтар камтар кор кунад ки яке ба наган ки ин раиси мо чӣ ба кам кор кардастай ай мода. биё 3 минут вақт аввал гап мезанед, баъд менависен. Просто ози гап занед, чашмотона маҳкам кунед, просто қатитон гап мезанед, қатӣ худтон кӯдакитон. Ман туда мегӯм ки ман туда мехоҳам гуфтан, ман ай ту бахшиш мепурсам, и ман туда ваъда метиҳам 3 дақиқа вақт.
агар ки шумо ҳамин ҷо омадагӣ бошен, марам боварӣ дорум ки шумо метонен. Ман боварӣ дорум ки шумо метонен. Бисёри вақт мо худмон медонем чӣ кор кардан дар кораи. Яъне даже мо не, даже бисёри вақт не. Аксари вақт кӯдаки дар кӯдакӣ мо худмон медонистем чӣ шидан мехоҳем, ки шидан мехоҳем, чанд қадар даромад кардан мехостем ва кадом намуди зиндагиро пеш бурдан мехостем. Ҳамаша худмон медонем. Некем просто чӣ боваримон гум мешид и бисёри вақт мо да просто ҳамқа гап дар коре ки як кас моро бига ки бародар ту метонӣ, ман боварӣ дорам. Ки ҳам хебуд. хоб ки чӣ фаҳмид вақти қати худаш гап зад? Ки метона гап зана ҳозир? Биё. Ки метона гап зана? Биё, ҳамсо. Салому алайкум, номи ман Фарух, 23 сола. Чанд? 23 сола. Аҳа. Дар истеҳсолоти капелка кор мекунам. Як чиро ма фаҳмидам дар ҳамин саволи додаги шумо. Дар кӯдаким вақте ки ман дар як камбудии душвор будам, маро ба қишлоқ рӯй кардам. Ҳамин чизеро фикр кардам. Дар қишлоқ будам, омадам камбудии вообще табезе ба акчи хеле ки дар диру бошӣ, мебинӣ ҳама чизеро қадар назарат Дар кӯдакӣ? Дар кӯдакӣ. Аҳа. Амара қишлоқ рӯй кардан ки ман набинам ҳамин чизоро. Рафтам, як 20 рӯз дар мактаби дигар ҷо хондум, баъдан омадам таҷрибаҳои дигар. Мақсад худам дар худам фикр кардам ки бояд ман ягон соҳаи хубтара бирам. Дар кӯдакит? Дар кӯдакӣ. Ҳозир чӣ фаҳмидӣ? Рафтам, ҳозир 3 сола дай. Не, ҳозир чӣ фаҳмидӣ вақти қати худат гап задӣ просто? ҳозир фақат чизое ки мақсад ҳамин дар кӯдаким дар ёдам омад, ҳамон чизеро гуфтаистам. Мақсад кардагиёма. Накардагиёта чӣ? Накардагиём баъдан барзиё чида кам не. Мақсад фикрҳои кардаги. Ки фаҳмид ки ӯ ҳолате ки ҳозир ай вообще дар ҳолате ки чизе ки шумо дар кӯдакӣ орзу доштен вообще нестай. Шумо ай раҳ гум задагин, просто раҳ гум задагин. Хоб, раҳмат, беин шумо ябор микрофонатин. Чӣ фаҳмидин? Хоб, раҳмат. Хоб, метонен нахезин, просто ҳам хештин. Хоб, кадом фақат занакода, кадоме ки комфортно ҳис намекунад, метонем хешта гап занед. Бачаҳо мехезан. Ассалому алайкум, Фараҳноз ҳастам. Ман ин чиза дарк кардам ки дар кӯдакӣ бисёр мехостам ки як зани муваффақ бошам. Аммо сухани гирду атроф, сухани хешу табор иҷоза надод ки ман ҳамчун як зани муваффақ шавам. Ва имрӯз ба ҳамин хулоса омадам ки бояд он чизе ки дар кӯдакӣ мехостам, ман хиёнат кардам ва аз ин пас ба хости дили худам кор кунам. Чӣ ваъда доден худтонда? Чӣ навистен? Ваъда додам ки аз кӯдакӣ мехостам ки соҳиби як мошин шавам. Бисёр кор мекунам, алҳамдулилло, аммо соҳиби мошин шудан натонистам. Барои чӣ? барои ҷустани сабаби ҳамин омадам. Мақсад гузоштам ки ба суханои гуфтагии шумо амал карда, ба хости дили худам ҳаракат кунам ва соҳиби ана ҳамон мошине ки дар кӯдакӣ мекардам расам. Беҳтарин, раҳмат, беҳтарин. Як қарсак барои